مدافع حدودی و ذخیره‌های سفربری با دستور بانک خطر برخیزانده شوند. سردار ستاد گنرالی توسط نوبتدار فوری تمام نیروی معین شده را برای گذشتن به درجه‌های بلند آماده‌باشی پوره جنگی خبردار کرد. سنجش آماده‌باشی جنگی در اساس نقشه مدافع جمهوری تاجیکستان و در دایره چاره‌بینی‌های اساسی قوه‌های مسلح مملکت امروز در قلمرو جمهوری تاجیکستان با مقیاس بزرگ سنجش آماده‌باشی جنگی قوه‌های مسلح، ساختارهای سنجش آماده‌باشی جنگی قوه‌های مسلح، مقامات حفظ حقوق، ساختارهای قدرتی، منطقه‌های مدافع حدودی و ذخیره‌های سفربری تشکیل گذرانده می‌شود که آن حدود تمام منطقه‌های مملکت را فرا می‌گیرد. هدف با دستور بانک خطر برخیزانیدن و دعوت نمودن ذخیره‌های سفربری با آن خاطر است که در صورت هجوم ناگهانی و یا تهدید خطر به دولت در همه گارنیزون‌های جمهوری و هر یک شهر و ناحیه‌های مملکت ستاد منطقه مدافع حدودی تشکیل کرده می‌شود و قوه‌های احتیاطی وظیفه‌دار می‌گردند که تا رسیدن قوه‌های اساسی مدافعی بر ضد حمله دشمن ایستادگی نمایند و آنها را برای وارد شدن به داخل کشور راه ندهند. علاوه بر این، هنگام متشنج گردیدن وضعیت در این منطقه کشور در تمام قلمرو جمهوری ذخیره‌های سفربری برآورده می‌شود. بینندگان گرامی، این لحظه ها آمادگی میگیرند. بینندگان گرامی، بار دیگر یادآور میشیم که شما این لحظه ها در نوار قسم های حربی گارنیزون شهر خاروغ را میبینید. در قسم های نظامی خاروغ با گذشت نظامی آمادگی میگیرند. تحکیم ولایت قانون های عمل کننده در فعالیت خدمتی، رعایت طلبات آیین‌نامه های عمومی حربی و از همه اساس با مسئولیت بلند و احساس وطن پرستی هر یک راهبر قسم نظامی و یا خود کماندیران سطح و زینه‌های گوناگون ارتش ملی را به آن وادار می‌سازد که پیش از همه عهده‌داری‌های روزمره خدمتی خود را سربلندانه ادا نموده با قبول درجه‌های گوناگون بانک خطر وظیفه‌های جنگی خویش را اجرا نمایند. زیرا کماندیران به حیث افسران کسبی و راهبران جزء و تام‌ها در هر دور زمان محک اساسی همگونه ارتش را تشکیل می‌دهند. در حال حاضر فایز زیادی هیئت شخصی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان، ساختارهای قدرتی و مقامات حفظ حقوق مملکت را افسران کسبی و متخصصان دارای معلومات عالی حربی تشکیل می‌دهند.
бинандагони гиромӣ, инак шумо дар навор омодагии қисму воҳидҳои низомӣ ва захираҳои сафарбариро дар фурудгоҳи ноҳияи Дарвоз тамошо доред, ки ба гузашти низомӣ омодагӣ ҳамаҷониба мегиранд. бори дигар ёдовар мешавем, ки соати 4 субҳ бо қабули дастури бонги хатар вобаста ба санҷиши омодабошии ҷангӣ, ҳайати роҳбариву фармондеҳии қувваҳои мусаллаҳ, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ тибқи талаботи дастури бонги хатар корҳои муайянеро дар вақту соатҳои муқаррар гардида то ин замон амалан иҷро намуда истоданд. аз ҷумла хабардоркунии ҳайати шахсӣ, ҳозиршавии онҳо, қабули силоҳу муҳимоти ҷангӣ, сафороиву вазифагузории ҷузъу томҳо, дар шаҳру ноҳияҳо таъмини захираҳои сафарбарӣ бо сару либоси низомӣ ва дигар лавозимоти ҳарбӣ, омода намудани воситаҳои моддӣ техникӣ ва ҳама намуди техникаҳои зерепӯши ҳарбиву автомобилӣ ва тайёр намудани онҳо ба иҷрои вазифаву ӯҳдадориҳои ҷангӣ мебошад. дар даврони истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳз бо дастгирии бевоситаи пешвои миллат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дар доираи навсозии артиши миллӣ имрӯз дар тамоми қисму воҳидҳои низомии вазорати мудофиа ва дигар сохторҳои қудратии кишвар барои афсарону аскарон пойгоҳҳои ҳозиразамони ҳарбӣ бунёд гардидааст. баҳри баландбардоштани қудрати ҷангии ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳ бо дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон айни ҳол пойгоҳи тамоми қисмҳои низомӣ бо техникаву лавозимоти мухталифи ҳозиразамони ҳарбӣ, заминаҳои хуби моддиву техникӣ ва дигар шароитҳои муосири хизмативу маишӣ ва ҳамтаълимӣ бунёд ва муҷаҳҳаз гардонда шудааст. мавриди зикр аст, ки қувваҳои мусаллаҳи кишвар бисёр ҷавон бошад ҳам дар муддати кӯтоҳ имрӯз ба як нерӯи бузурги ҷангӣ табдил ёфта қодир аст, ки дастоварду манфиатҳои давлати тоза истиқлол, сохти конститутсионӣ ва ҳаёти осоиштаи мардумро ҳимоя ва таъмин намояд. роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурӣ ба хусус сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рӯзҳои аввали бунёди артиши миллӣ новобаста аз вазъи номусоиди ҳарбиву сиёсӣ, иҷтимоӣ ва иқтисодӣ дар кишвар ба сохтори ташкиливу штатӣ, таъминоти моддиву техникӣ ва пуррагардонии сафҳои артиш бо афсарони касбиву мутахассисони варзидаи низомӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуданд. илова бар ин, аз рӯзҳои нахустини таъсисёбии артиши миллӣ инҷониб ба масъалаҳои бунёду таҷҳизонидани қисмҳои ҳарбӣ, ташкили навъҳои қувваҳои мусаллаҳ, пурра намудани он бо ҳайати шахсӣ ва беҳдошти омодагии ҷангии хизматчиёни ҳарбӣ аз ҷониби давлату ҳукумати ҷумҳурӣ тадбирҳои мушаххас амалӣ карда мешавад. қувваҳои мусаллаҳ дар ҳар давру замон пояи матин, кафили бехатарӣ ва таъминкунандаи ҳаёти осоиштаи мардуми сарзамин ба ҳисоб меравад. бинандагони гиромӣ, ин лаҳзаҳо шумо дар навор қисмҳои ҳарбии гарнизони шаҳри Хоруғро мебинед. дар қисмҳои низомии Хоруғ гузашти низомии ҳайати шахсӣ ва захираҳои сафарбарӣ баргузор мегардад. замоне ки давлати ҷавони Тоҷикистон дар ҷодаи бунёди аркони давлатдории мустақил қадамҳои аввалини худро мегузошт, артиши миллӣ ҳамчун яке аз рукнҳои муҳимтарини он таъсис дода шуд. яъне давраи таъсиси артиши миллӣ марҳалаи ниҳоят мураккабу вазнини давлатдории навини миллӣ ҳамон буд. ҳукумати мамлакат бо вуҷуди мушкилоти сахту сангини он рӯзҳо тамоми имкониятҳоро ба хотири таъмини шароити зарурии хизмат ва зиндагӣ барои ҳайати шахсии ҷузъу томҳои артиши навташкил равона сохт. ҳанӯз дар оғози таъсисёбии артиши миллӣ, яъне дар шароити ҷанги таҳмилии шаҳрвандии афсарону сарбозони шуҷоъ ба савганди ҳарбии худ содиқ монда, барои барқарорсозии сохти конститутсионӣ, ҳимояи истиқлолияти давлатӣ, қатъи ҷангу хунрезӣ, аз нестшавӣ ва парокандагӣ нигоҳ доштани давлату миллат,
استقرار صلح و آرامی، حمایت منفعت‌های ملی و تامین حیات آسایشته مردم تاجیکستان سهم نهایت ارزشمند گذاشتند. در این راه هزاران نفر افسران و سربازان باننگ و ناموس و صادق و سرسپرده ما جان خود را نثار کردند که خاطره نیک آنها در قلب مردم تاجیکستان همیشه زنده خواهد ماند. در ساختار قواهای مسلح کشور مرحله به مرحله قشون‌های خشکیگرد، قواهای حربی هوایی و مدافع ضد هوایی و قشون‌های زودعمل، قشون‌های سرحدی، قشون‌های داخلی، گواردیای ملی و دیگر ساختارهای نظامی تأسیس داده شد. طی سالهای سپری شده ده‌ها هزار جوانان باننگ و ناموس وطن از تربیت این مکتب دلیری و شجاعت یعنی خدمت در صفهای قواهای مسلح گذشته طرز مقدس فرزندی و رسالت مردانگی خود را ادا نمودند و بارها ثابت ساختند که ارتش ملی در حمایت منفعت‌های ملی، مقدسات دولت صاحب استقلال و تامین امنیت دولت و جامعه با سربلندی برآمده می‌تواند. Прямой эфир находит, прямой эфир автостаи. И нам вот что дорогие хама.
Varşov! Bizon! Hacı baba! бинандагони гиромӣ, шумо дар навор омодагии қисму воҳидҳои низомӣ ва захираҳои сафарбариро дар ноҳияи Дарвоз тамошо карда истодаед. силсилаи санҷиши сатҳи омодабошии ҷангии ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ, тамоми қаламрави мамлакат ва марзҳои ҷанубу шарқии Тоҷикистонро дар масофаи беш аз 1400 километр, дар қисми шимолу ҷануб ҳудуди 1300 километр, дар шимолу шарқӣ масофаи наздик ба 1000 километр ва дар сарҳади шарқии кишвар бошад масофаи 500 километрро дар бар мегирад. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзҳои таъсисёбӣ се марҳиларо паси сар намудааст. аз ҷумла давраҳои сохтмону ибтидоии артиш, бунёди навъҳои қувваҳои мусаллаҳ ва таҳкиму тақвият бахшидани омодагии ҷангии он. айни ҳол дар ҳайати артиши миллӣ қушунҳои хушкигард, қушунҳои зудамал, қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоӣ, қушунҳои сарҳадӣ, қушунҳои дохилӣ, гвардияи миллӣ ва дигар сохторҳои низомӣ фаъолият доранд. қувваҳои сарҳадии мамлакат солҳои 90-уми асри гузашта замоне таъсис шуда шуд, ки кишвари азизамон дар гирдоби ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ гирифтор буд. дар он айёми бисёр ноорому бесубот душманони миллат ва гурӯҳҳои ҷинояткор тавассути марзи ҷумҳурии исломии Афғонистон ба қаламрави кишвари мо аслиҳа, маводи мухаддир ва адабиёти экстремистӣ ворид намуда, вазъи мамлакатро рӯз ба рӯз вазину мураккаб мегардонданд. вазъият чунон даҳшатнок гарда буд, ки давлати тоҷикон дар остонаи аз байн рафтан қарор дошт ва ба миллат хатари пароканда шудан таҳдид мекард. чунин шароити бисёр ҳалокатбору фоҷиаовар роҳбарияти навинтихобшудаи давлатро водор намуд, ки дар иҷлосияи тақдирсози 16-уми шӯрои олӣ аввалин сохтори ҳифзи сарҳад бригадаи махсуси марзбонӣ ташкил намояд ва баъдан онро ба раёсати ҳифзи сарҳад табдил дода, бо гузашти 1,5 соли дигар, яъне 28 майи соли 1994 дар сохтори Кумитаи давлатии амнияти миллӣ қушунҳои сарҳадиро таъсис диҳад. ҳоло ин санаи таърихӣ ҳар сол ҳамчун рӯзи сарҳадбонон таҷлил мегардад. қушунҳои сарҳадӣ низ монанди дигар ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳ дар давраи бисёр ҳассос ва аз ҳар лиҳоз мушкили таърихи кишварамон бе ягон заминаи моддиву техникӣ таъсис дода шуд. ба ибораи дигар, таъсиси қушунҳои сарҳадӣ, ки ҳоло ба як сохтори муҷаҳҳазу муосир ва нерӯи боэътимоди ҳифзи марзу буми мамлакат табдил ёфтааст, яке аз рӯйдодҳои муҳим дар таърихи давлатдори тоҷикон ва аз ҷумлаи дастовардҳои бузурги замони соҳибистиқлолии Тоҷикистон мебошад. минбаъд, яъне дар даврае ки ҳимояи сарҳади байни Тоҷикистон ва Афғонистон пурра ба дӯши қушунҳои сарҳадии мо вогузор гардид, афсарону сарбозони далери ин сохтори низомӣ дар пешгирӣ кардани воридшавии гурӯҳҳои муташаккилу мусаллаҳи ҷиноӣ, силоҳ, маводи мухаддир ва дигар ҷинояткориҳои фаромиллӣ хизмати воқеан таърихиро анҷом доданд. бояд гуфт, ки сарҳади давлатии миёни Тоҷикистон ва Афғонистон на танҳо барои кишвари мо,
балки барои кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва иттиҳоди аврупо ҳамчун минтақаи буферӣ мавқеи бисёр муҳим дорад. яъне сарҳадбонони мо бо ҳимояи марзҳои давлатии тоҷикистон бехатарии кишварҳо ва минтақаҳои дигари дунёро низ аз хатару таҳдидҳои ҷаҳони муосир аз ҷумла терроризму экстремизм, қочоқи силоҳ, маводи мухаддир ва дигар ҷиноятҳои муташаккили фаромиллӣ ҳифз карда истоданд. ин қисми сарҳади давлатии мо беш аз 1400 километрро ташкил карда асосан аз минтақаву мавзеъҳои мураккаб ва душворгузар иборат мебошад. бо дар назардошти аҳамияти бузурги ин масъала давлат ва ҳукумати тоҷикистон аз рӯзҳои нахустини таъсисёбии қушунҳои сарҳадӣ дар самти фароҳам овардани заминаҳои зарурию моддию техникӣ, ташаккул ва такомул додани сохтори идоракунии ҷузу томҳои сарҳадбонӣ, бунёду азнавсозӣ ва муҷаҳҳазгардонии инфрасохтори сарҳадӣ, инчунин тарбияи мутахассисон ва кадрҳои баландихтисос тадбирҳои зиёдеро амалӣ намуд. ҳоло дар натиҷаи тадбирҳои андешидаи ҳукумати мамлакат ҷузу томҳои қушунҳои сарҳадӣ аз ҳар ҷиҳат ва пеш аз ҳама аз лиҳози таъминот бо кадрҳои соҳибихтисос ва техникаву таҷҳизоти ҳарбӣ ба талаботи замона мутобиқ гардонда шудааст ва ин раванд бо истифода аз тамоми имкониятҳо идома дорад. дар даврони соҳибистиқлолии кишвар барои таъмин намудани ҳимояи сарҳади давлатӣ 3 раёсати минтақавӣ, 17 отряди сарҳадӣ, 2 отряди таъиноти махсус, эскадрилияи алоҳидаи ҳавопаймоӣ, 7 комендатураи сарҳадӣ, 158 дидбонгоҳи сарҳадӣ, 35 нуқтаи гузаргоҳи сарҳадӣ, донишкадаи олии сарҳадӣ, гимназияи ҳарбии қушунҳои сарҳадӣ бо номи ворисони Куруши Кабир, 4 маркази таълимӣ, 3 госпитали ҳарбӣ, 5 қисми ҳарбӣ дар самти таъминоти техникӣ таъсис ёфта, 187 иншооту бинои ёрирасон бунёд карда шуд. дар баробари ин ҷиҳати таҳкими ҳимояи минтақаҳои осебпазири сарҳади давлатӣ бо ҷумҳурии исломии Афғонистон سلام رفیقان. آزاد. و سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان شرف. الان نظام با مارش تندروی موافق راه در مسافه 1 صف بند راه تناول رو
هیئت شخصی قسم‌های حربی، ساختارهای نظامی و ذخیره سفربری نوعی ایشکاشم برای گذشت پرد حربی صف آراستند. سردار یاتریاد سرحدی پدپالکانیک اسماعیلوف. سلام رفیقان. پرد نظام با مرش تنتنابه. موافق راتها. رات اول راست، دیگران بر راست گرد. مسافه بین راتها یک صف بند. توجه بر راست، با قدم مرش.
Varşov! Nizam! Hacı baba!